салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом алайкум тамошобинони канали Тоқи ТВ. Якчанд хабарҳое ки дар гирди атрофи реп шидагия як-ду рӯзи охир мо баҳри шумо равшантар карда ҳамаша мефаҳмонем. Мавзӯи якуми мо оиди визв додагии Шахер дар Ландмастер. Чӣ хеле ки ба ҳама маълуме, ба наздикии Шахер ва Хезе 2020 байнашон нофаҳмоиҳо шуд ва Шахер ай Хезе 2020 ё рафт ё ронда шуд бигем. Баъдан визв дод дар Ландмастер дар барномаи гап муддати 20 рӯз ай тарафи Ландмастер ягон намуд ответ дар Шахер нашида буд. Календа визв надодӣ? ва сабабаш фикр мекунам ки батли Шахер рейкл буд, ай ҳамин сабаб шояд ягон ответ намедод Ландмастер. Баъдан дар як барнома дар Ландмастер савол шуд ки визви Шахерда чӣ ба ҷавоб надодӣ, ё ин ки ҳамин батл мешавад ё ин ки не. Ландмастер дар ҷавоб гуфт ки Шахерама дар ягон чӣ дар худам баробар намебинам, ай ҳамин ҳисоб ягон хел батл хати Шахер намешавад. Реально визв буд ва ман реально ответиш намедодам. Батли Шахер рейкл отменид шуд ва ҳамин хел бигем батли Шахер Ландмастерам значит намешавад дар соли 2020. мавзӯи дигари мо оиди визв додагии МБ дар Райдер муроҷиат мекунам дар ту ба ягон гапи лишни ман қатъи ту батл кардан мехоҳам. бо сабабҳои нарафтани Ралик ба Питер, МБ визв дод дар Райдер ва ай тарафи Райдерам ягон ҷавоб шудагӣ набуд дар МБ ва то ҳол ягон ҷавоб нашудаанд. Чӣ хеле ки хай ба ҳама маълума, аллакай Ралик ба Питер рафт ё ин ки ба Москва рафт назди Сунат Шарипов. ҳозир ашта история биромад аз Сунат Шарипов ки дар Москван ва мумкин ки аллакай дар Питер бошанд. Короче, бачаҳои намо омадагем дар Москва Сити, Москва Сити. Ҷои нодида даем. Якчанд рӯз пеш дар канали Ралик видео биромад ки дар аэропорт чӣ хел рафтагиан ва отменид шудагия рейсшон натонистанд рафтан. Бисёриҳо фикр карданд ки шояд ки ҳамин батл намешавад, чунки дар историяи Мирзорам як пост биромадагӣ буд ки уҷа нашуд рафтаншон через Беларусия камакак мигем суханое буд ки дили одам дар ваҳм пайдо мекард ва шояд ки намерафтанд. Лек Сунат Шарипов ҳамин чиза тонист организоват карда ва Ралик Мирзо тонистанд ки ай Тоҷикистон ба Федератсияи Русия раванд. Дар историяи Ралик як видео биромад ки мошиншо чапа шуда, ҳозир дар экранҳои шумо имрӯза метавонед ки бинен. бародаро гиёвқадр переживат накунед барои мо ва акаи Мирзо 100% камтар агар проблемача шудагия ё ҳалшаванда одамизода хеле проблемо мешава. ҳеҷ кара виноват намедонем, тақдира виноват медонем ва гуфтанем ки кадоме ки мара нависта ҳамун ҳолат ман шоки сарсанид будам. ҳазор раҳмат. ман фаҳмидам ки дар қадр дорам ки дар не ҳамаи реперо навистанд ва аволпурсим карданд. ман боварӣ надоштам. ҳама одамое ки ман бовар намекардам ки омадан наздиканд, пирсидан аволпурсиканд. акаи Мирзо созаи ман созам. мо ҳолиам дар Беларусияем, бародарому границара гузаштан натонистем. раҳ ёфтем мегзарем, наёфтем имрӯз ҳамиҷа даем. паноямад ба худо, обод бошем. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. ва шукронаи худо ки ҳам Ралик ва ҳам Мирзо ва ҳам нафаро ки дар ҳам мошин буданд соғ саломатанд, ягон чизшо нашуда ва баъдан видеошо биромад ки чӣ хел рафтанд ва Сунат Шарипов қатъи вохӯрӣ карданд. умедворем ки ҳама тарафа бачаҳо хубанд. чӣ хеле ки Ралик худаш дар видео мегӯяд дар шокови состоянии буд. умедворем ки ҳама хубай ва батлам насиб ки бо дараҷаи олӣ мегзарад, чунки ҳам Ралик ва ҳам МБ тайёрӣ хуб дидагиянд ва Сунат Шарифам барои ташкил кардани ҳамин батл бениҳоят кӯшишҳои зиёд кардагиянд. ва як хабари дига барои реперон. дар канали Тоқи ТВ як озмун ташкил шудааст, номи озмун дис, яъне ки дис дар доди худо мешавад. аллакай қатъи акаи доди худо суҳбат кардагем ва розигии ҳамо акаро гирифтагем. 10 нафар иштирокчӣ дар кора барои дис задан дар акаи доди худо. дис тайёр мекунем, албатта ки фақат дар кору фаъолияти акаи доди худо, яъне ки
дар шахсияти одам кор намегирем ки дар ҳаёти чӣ хеле танҳо дар гирди атрофи ҳамин реп чӣ гап шудагия чӣ кор кардагия метавонед дар ҳамин мавзӯъ дист тайёр кунем. 10 нафара мо сиёмка мекунем, тректона запис мекунем, mp3 мекунем, мо клип мекунем дисти шуморо клип карда дар канали Тоқи ТВ мепартоем ва кай доди худо худаш ҳамчун довар 10 нафара шита видеоро нигоҳ мекунад ва 3 нафара интихоб мекунад ҷои якум, дуюм ва сеюм. Албатта бемукофот пулӣ нест. Ҷои якум 1500 сомон, ҷои дуюм 500 сомон ва ҷои сеюм як навушники беспроводной аз тарафи Инсоф Шоп туҳфа карда мешавад. Барои номнавис кардан метавонед дар инстаграми Тоқи ТВ ё ин ки телеграмое ки айни ҳол дар рӯи экранҳои шумо ҳастай хитона номнавис кунед ва 10 нафара мо интихоб карда, албатта ки 10 нафаре ки аввал шуда менависонанд интихоб мекунем, клиптона сиёмка мекунем, дар канали Тоқи ТВ меброрем ва ғолиба акай доди худо худаш интихоб мекунад ки ҷои якум ва дуюм ва сеюма мегирад. ва боз як хабар дига ба нафарое ки ба музика сар кор доранд. Чӣ хеле ки Landmaster якчанд ҳафта пеш проекти Дунёи Навша кушода эълон карда буд. Вақти Landmaster ба мо хабар дод ки аллакай участникои Дунёи Нав пир шидагиянд ва боз дополнительни участникоро қабул мекунанд агар ки таланти хуб дошта бошанд. Нафарое ки мехоҳанд дар проекти Дунёи Нав иштирок кунед, музикаҳои хуб тайёр карда метавонед, матифҳои хуб қатӣ метавонед, ягон суруди нағз тайёр кунед ва пешкаши мухлисо кунед, метавонед дар инстаграми Mad Today Staff муроҷиат кунед ва хитона номнавис кунед. Ҳатман ин проект беҳтарин мешавад, чунки бо сифати хуб ва дар ҷойҳое ки шояд шумо аҷдад намекунед ҳамун ҷойҳода гузара. Барои ҷои якум 2000 сомон, ҷои дуюм 500 сомон, ҷои сеюм боша махфия, шояд ки ҷои сеюм а якума бисёртар пул гира. Метавонед хитона номнавис кунед ва таланти хитона бисанҷед. Умедворем ин проект бениҳоят хуб мегузарад, чунки на танҳо реперон, балки нафаро ки ба музика сар кор доранд, шояд суруд мехонанд, дар ин проект иштирок мекунанд. Зиндаву саломат бошед. Дар канали мо обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. То барномаҳои оянда.